Ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикони Насим ТЖ, ҳама каса хуб ҳастен? Зиндаву сарбаланд бошед шербашо. Имрӯза навори беҳтарин хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар минтақаи Тоҷикистон моро рӯй кардан, мо рекламаш мекунем. Ва дӯстони азиз, як тар дигар замини фурӯшӣ ҳастай, иншоалло ки вайшам реклама мекунем. бо дӯстони азиз ҳастай пистаҳои фурӯшӣ навора хулоса бо диққат то охир тамошо кунед. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мо дар партоинча дар ватсаби мо сураташа қатъи маълумотҳои пурраш дӯстон дар ватсап рӯй кунед. Иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. Рақамҳои ватсаби мо 911 32 43 44. Марҳамат дӯстон, ҳаракат кунед дар навори оянда. Иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, ба ҳаматон тамошои бо фароғат дастгири шумо пешравии канали мо мебошад. дӯстони азиз, ба касоне ки билети донишҷӯӣ дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо бародарамона тавсия медиҳем, яъне ки одами борида мебошад. Як то сурати худатонро аз миён боло гирифта равон кунед ва документиро дар ватсапашон равон кунед. Дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад ва ба почта қади равонтон мекунад. дӯстони азиз, ва шумо метавонед ба ин ҳуҷҷатҳо 1 сол дар Русия бемалол фаъолият кунед. Марҳамат дӯстон, дар ватсапашон нависед, аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Як бародар эълон гирифтагиай, срочно гуфтагиай ки салому алайкум бародаро, мада замин дар корай аз ноҳияи дӯстӣ, яъне ки пешина ҷиликул совхози Москва ё ин ки участкаи Қабодиён аз 5 сотиқ замин то 15 сотиқ замина гуфтагиай ки мехарам. Срочно марҳамат, одамое ки замин доштагӣ бошен аз ноҳияи дӯстӣ ҷиликул ё ин ки аз совхози Москва ё аз тарафҳои участкаи Қабодиён, ҳамин акамон харидорӣ мекунад. марҳамат дӯстони азиз, метавонед пешниҳод кунед заминотона. рақамҳои ватсаби акамон дар экранҳои мо ба шумо додагиай, метавонед тариқи ватсапшон дар алоқа бороед. мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. дӯстони азиз, пистаҳои фурӯшӣ ҳаста, яъне ки пистаи фурӯшӣ ҳастай гуфтагиай ки нархи 1 килош 95 сомонӣ ҳастай. ҳамагӣ дар якҷоягӣ гуфтагиай ки обши 700 кило писта дорум. хулоса инҳо дӯстон қарор доранд дар ноҳияи Данғара. Адрес ноҳияи Данғара, пучоқдор нестай гуфтагиай, тоза оригиналай. бо диққат хай тамошо кунед. кадоме ки харидор бошад дар рақамҳоро экран буда 904 22 33 67 қад. дӯстони азиз, ватсап ҳам дорад, номерҳои дастишам кор мекунад. нархи 1 кило писта 95 сомониш мегӯяд. марҳамат дӯстон, дар ватсапашон нависед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, гардиши Ленинград гуфтагиай. духонага квартира дар 7-ум этаж мебошад. хона қарор дорад дар 6-ум этаж. хулоса дӯстони азиз, масоҳати хона гуфтагиай бениҳоят калон. духонага 56 квадратни метрай. нарша 490 000 сомониш мега. боз камтараки дигар савдо мешавад. яъне ки хонара биё бибин аз пеш, маъқулот кишид, иншоалло ки савдо мекунем. ва дӯстон гуфтагиай ки хона яъне ки лифт надорад, фақат лифт надорад гуфтагиай. рақамҳои дастӣ 918 22 23 93 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва рақамҳои ватсапаш номерҳои расидкиянд. дӯстони азиз, хулоса хонара бо диққат тамошо кунед, маъқултон кишид, метавонед ҳамин якра занг бизанед. аз 490 000 сомонӣ бо савдои хуб мешавад. савдо дар пеши хона, илтимос ба телефон қади савдо накунед. рақамҳои ватсапаш қади дар экранҳои мо бошум баромадест. метавонед тариқи ватсап дар тамос шавед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо замини фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Масоҳати замин 6 сотиқ заминай гуфтагиай дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Адолат. Ва обу свет мушкилӣ нестае. Якта хонаи, яъне ки якта хонаи барак дорад, 3,5, яъне ки 3,5 метрай. Дӯстони азиз, хулоса боз яктои дигар бания дорад, хонаҳои барак ҳастанд. гирду атрофи хона маҳкам, обу свет мушкилӣ нестае. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ҳастанд. нархша 170 000 сомониш мега, боз камтараки дигар савдо дорад гуфтагиай. ва дар ҳамин дуруни заминиш дӯстон дрес қум дорад, як реси дигар санги, яъне ки барои дидесин дар рӯи экран як реси дигар санг дорад. касоне ки аз шаҳри Ваҳдат, дӯстони азиз, заминхар бошед, метавонед дар рақами рӯи экранда 903 99 08 88 қадам метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Деҷе салом расонед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ ё ки заминҳои фурӯшӣ дошта бошед, мо дар муроҷиат кунед. иншоалло ки мо реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. так что дастгирро фаромӯш накунед, лайкҳоро бизанед, дар канала подписатсия кунед, чунки дӯстони азиз, вақте ки мо навори нав ки пардохтем, ба шумора сабчанӣ мерава. дастгири шумо пешравии мост. дӯстони азиз, мегузарем ба панҷумин эълони имрӯза. Як ап ҳамон эълон гуфтагия бикун ҳамира илтимос срочно ба як апара хона дар корай аз ноҳияи Кушониён, яъне ки аз шаҳри Бохтар, аз ноҳияи Кушониён хона дар корай. масоҳати заминаш 2 ё ки 3 сотиқ замин бошад, то 160 000 сомония зур мераса гуфтаги борадаи азиз. хулоса марҳамат кунед, касоне ки духонага доред, мисол сехонага доред, хонаи заминӣ бошад, масоҳати заминашам камтарак бошад, мешавад 2 ё 3 сотиқ замин. рақамҳои апамон дар рӯи экран мондагиай, рақамҳои ватсапаш. марҳамат дӯстони азиз, хонаҳотона дар ватсапашон рӯй кунед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Дангара дар дараҷаи ғиҷоват гуфта шудааст. хона аз се ҳуҷрат иборат буда магазин дар ҷои беҳтарин қарор дорад. аз рӯи калон ремонти хона иборат аз се дархона даруништа гуфтагиай. бания хулоса дӯстони азиз, се дархона 8 сотиқ заминай сохта шудааст. гирди хона забор гирифтагӣ маҳкама гуфтагиай ҳастанд. свет ҳам дорад, пушти хона хулоса илтимос ҳастае, фақат қадри ғиҷоват марҳамат аз нарши, яъне ки маълумоташ тариқи ватсап. марҳамат дӯстон, нарша 280 000 сомониш мега. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 901 41 07 77 қадим метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Дангара, яъне ки тарафҳои Чорум Савхоз гуфтагия. 4 хона дар 13 сотиқ замин сохта шудааст. нархи хонара 330 000 сомониш мега. борадаи азиз, 4 хона гуфтем, 13 сотиқ замин. нашоди обу светиш ҳечи гуфтагӣ нестае. кадоме ки маъқул доншида боша ҳамин хона, метавонед дар рақамҳои рӯи экранда, рақамҳои соҳибхона 900 02 70 69 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтар шумо аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони дигариамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, пушти якшанбе бозор. 3 дархона ва 5 сотиқ заминай, гирду атрофаш маҳкам хона, яъне ки дӯстони азиз, бо семинблоқади бардоштагиай сохтагиай. гирдаш гуфтем маҳкам 5 сотиқ замин, 3 дархона. нарша 250 000 сомониш мега. борадаи азиз, кадоме ки хонахар бошад, марҳамат дар рақамҳои рӯи экран монда 905 82 15 15 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтаршуно аз худи соҳибашон пурсон шавед.
дӯстони азиз, ин охирин эълон аст ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи ҳаёти нав. 3 дархона ва масоҳати заминаш гуфтагие ки бениҳоят калон 20 сотиқ заминай. Нархи хонара 260 000 сомониш мегӯяд, боз камтара ки дигар савдо дорад. Дӯстони азиз, холоса мо барои хонара ҳамин қадар маълумот дорем. Далши маълумотша метавонед аз худи соҳибашон пурсона шавед. Рақамҳо барои тамос 200 01 67 02 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, воқеъ сарбаланду хонаобод бошед. Лайк